созмони ҷамъияти «Этмос» дар Русия мегӯяд соли гузашта 120 муҳоҷири тоҷик шикоят карданд ки ба доми фиребгарон афтоданд. Сафорати Тоҷикистон низ даҳо ҳолатеро сабт кардааст ки муҳоҷирони тоҷик аз зудбоварӣ ва раҳмдилӣ мавриди фиреби қалобон қарор гирифтанд. ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ ин мавзӯъро таҳқиқ кард ва чанд намунаи фиреб хӯрдани муҳоҷиронро фаҳмид. Мумин салом, хуб қалобон аз кадом шеваҳо барои фиреби муҳоҷирон кор мегирифтанд? салом шаҳло, шеваи фиреб хӯрдани онҳо гуногун аст. аз ҷумла шаби 25 январ Фаррух Халифаев, муҳоҷири 40-солаи тоҷик дар Русия, аз як саҳифаи одноклассники ки дар он исм ва акси як пизишки дӯсташ аз Тоҷикистон сабт шуда буд, дархости таъҷилии кӯмак гирифтааст. ин муҳоҷир мегӯяд пизишк ба ӯ кӯмакҳои зиёд карда буд. аз ин рӯ ба рақами корти бонкие ки аз номи ӯ дар одноклассники фиристода буданд 44 000 рубл фиристод. ин муҳоҷир ҳатто тафтиш накардааст ки воқеан ин саҳифа аз пизишк ҳаст ё на. Фарух Халифаев танҳо субҳ дарак ёфт ки фиреб хӯрдааст. ӯ ҳоло ба мақомот муроҷиат кардааст то дар пайдо кардани нафаре ки ӯро фиреб кардааст кӯмак кунанд. ва ё мисоли дигар, Сумангул Паншерова мегӯяд рӯзи 14 декабр дар истгоҳи назди ҷойи кораш ба як духтари тоҷик вохӯрд ки мегуфт ҷойи хобу кор надорад. Сумангул занро ба хонааш бурдааст ва ӯ пас аз 15 рӯз ҷавоҳироташро ки беш аз 300 000 рубл арзиш дошт дуздида фирор кардааст. ин зан ба мақомот муроҷиат накардааст, чун ӯро дуруст намешиносад. Бубин Мумин, оё сафорати Тоҷикистон ва фаъолони ҷомеа дар ин маврид чӣ кӯмаке ба муҳоҷирон карда метавонанд ва мекунанд? албатта сафорати Тоҷикистон мегӯяд агар аризае ворид шавад ва далелҳо вуҷуд дошта бошад, ҳатман пайгирӣ мекунанд. сафорати Тоҷикистон дар Русия мегӯяд моҳе то 10 муҳоҷир аз муҳоҷирони корӣ дар Русия дарёфт мекунанд ки мавриди фиреб қарор гирифтанд, яъне онҳо ба сафорат муроҷиат мекунанд. Имомиддин Сатторӣ, сафири Тоҷикистон дар Русия гуфт аксари муҳоҷирони тоҷик раҳмдил ва зудбовар ҳастанд, бо он ки фиреб мехӯранд вале ба мақомот муроҷиат намекунанд. дипломати тоҷик мегӯяд аксари муҳоҷирон бе ягон асоси қонунӣ ба ҳамдигар қарз медиҳанд ва ё ба нафаре ки бо ваъдае ки кадом кореро барояшон анҷом медиҳад пул медиҳанд. ӯ гуфт ҳолатҳое низ буд ки як нафар бар дуруғ худро бемор вонамуд карда кӯмак пурсидааст ва муҳоҷирон даҳо ҳазор рубл ба ӯ кӯмак кардаанд. Каримҷон Ёров, раҳбари созмони ҷамъияти «Этмос» низ мегӯяд ҳолатҳои фиреб хӯрдани муҳоҷирон дар 2 соли ахир афзоиш ёфт. ӯ гуфт ҳатто афроде низ ҳаст ки миёни муҳоҷирон аз фавти ягон нафар бар дуруғ хабар паҳн мекунанд ва дархости кӯмак аз муҳоҷирон менамоянд. хуб, умедворем муҳоҷирони тоҷик минбаъд аз эҳтиёт кор мегиранд. ташаккур Мумин барои суҳбат.